ассалому алайкум тамошобинони иззатманд ва мухлисони ҳамешагии барномаи Кошона. Айни ҳол ки фасли баҳор дар диёри мо кунфармост ва мо гурӯҳи эҷодии барномаи Кошона низ тасмим гирифтаем ки ба шумо тарзи тайёр намудани як нав таъоми баҳориро нишон диҳем. Ва ин нави таъомро ба мо катбонӯи бисёр ҳам моҳир, катбонӯи зебо, омузгори донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотин Уллоҳсода муаллимаи азиз Гулрухсор омода мекунам. Хушомадед ба барномаи мо. Мегуфтед ки имрӯз дар барномаи Кошона барои бонувони азиз кадом нави таъомро омода месозед? Чун фасли баҳор аст ва яке аз анъанаҳои Наврӯз ин пухтани таъомҳои миллӣ мебошад, тасмим гирифтем ки барои тамошобинон тарзи тайёр намудани умоч ва як навъи чалпакро намоиш диҳем. Барои омода намудани умоч ва ҳамзамон чалпак кадом маҳсулотҳо лозим мешаванд? Барои омода намудани умоч шир, пудинаи боғӣ ва пудинаи обӣ лозим аст, ба мо алафи газанда ва равғани маска ва равғани растанӣ. Инчунин барои омода намудани чалпак орд лозим аст, қаймоқ, тухм ва каме бошад равғани растанӣ. Сараввал мо умочро омода мекунем, ҳамин тавр? Барои он ки умоч бениҳоят хӯроки нозук аст, бояд мо аввал Шабнамҷон ширашро пазем. Барои он ки вақте ки ширро дар дохили таъом меандозӣ мешавад ҳолатое ки шир дар он вақт мебурад ва барои ҳамин мо боварӣ ҳосил кунем ки шири мо намебурад, мо бояд аввал ширро пазем. Барои ин мо оташдон гирон аст. Гирон аст, дар зарфи тоза ширро мерезем. 2 литр ширро болояшро мепӯшонем. То пухтани шир мо имконият дорем ки умочро тайёр кунем, хамирашро омода созем. Аслан умочро дар зарфи чӯбин ё ки сафолин мемолам. Аз он лиҳозе ки вайро бениҳоят соиш медиҳем, чунки ҳамон донаҳо ба мисли арзани он ки бринҷ майда шавад. Баъд намак ва об, як пиёла обро мо як қошиқи калон намак меандозем. об, ҳамзамон элак ба мо лозим аст. аввал мо намакобро тайёр мекунем, бояд ки дар ин маврид намакоби мо шур бошад. Барои он ки чӣ қадаре ки намакоб шур бошад, мо дар хӯрок дигар намак илова намекунем. Ҳамин донаҳои умоч сахт мешаванд ҳангоми шур будани намакоб. Барои ҳамин намакро каме зиёдтар илова мекунем. Обро ба дохили орд илова мекунем кам ва ба молидани умоч шурӯъ мекунем. Бонувони азиз бо диққат бошед, зеро омода намудани умоч як нозукӣ, як хусусият, як маҳорати аз катбону маҳорати зиёдро талаб мекунад. Яъне чанд нави омода намудани умоч маълум аст ки имрӯз мо фақат тарзи тайёр намудани умочи шириро. Боз ҳаст умоче ки бо сиёалаф дар кӯҳсор умоч ба ҷои бринҷ умочро истифода мебурданд. Боз ҳаст умочи ба кадуча мегӯянду, умочи ба алаф ва навъҳои гуногуни умоч вуҷуд дорад ки дар ҳар як минтақа тарзи тайёр кардани он гуногун аст. аллакай мо эҳсос кардем худамон ки умочи мо тайёр шуд, дар ин сурат онро элпӣ мекунем. Дар ин ҳолат бинед ки худатон тасаввур кунед ки мана донаҳои калони вай ҷудо мешавад ва мо ин донаҳои калонро озодона гирифта ба як су мегузорем то ин ки дар даруни хӯрок натобад. Ман ба дохили дег назар меандозам ва мебинам ки оё шир қариб омода шудааст ё ин ки на пухта шудааст. Хуб андаке дигар монд то ин ки шир пухта расад.
پس از آنی که شیر پخت ما شیر رو میگیریم یک طرف میگذاریم و با جای شیر ظرفی که در آن باید اموج رو بریان کنیم وای رو مونده اموج رو بریان میکنیم. این ظرفی الوهیده برای بریان کردن اموج. اکنون روغن رو در وقتی بریان آنقدر زیاد نمی اندازیم برای آنکه در آنجا روغن زرد هم هست و با بریان کردنی اموج ما شروع میکنیم. این بریان کردنش هم البته با تماشابینان بانوانی عزیز گفتنی هستم که یک مهارت خاصه رو طلب میکند برای اینکه اگر خام مانند مزه خامی میکند لیکن از حد زیاد گذرد هم باز طعمش تلخ میشود. از 1 لیتر آب کمتر لازم می شود. ما این آهسته کک می اندازیم. تو آماده شدن اموج ما چیکار میکنیم؟ ما میتوانیم کبودی هایی که در داخل اموج انداختنی هسته علفهای بهاری علفهای بهاری رو دو نوع پودینه باز یک بار دیگر تکرار میکنم پودینه آبی و پودینه باغی و علفی گزنده. اول پودینه باغی رو ریزه میکنیم. بعد معلومه یک کار میکنیم من پودینه رو مایده کرده میگم شما در این مدت خمیر چالپاک رو آماده کنیم. می شود. فکری خوبه؟ فکر شما به نهایت به من معقول شد. مرحمت شما با این بگذارید جاهای خود رو عوض میکنیم. چند دانه تخم به ما لازم است هنگامی آماده کردن چالپاک؟ 4 دانه تخم به ما لازم میآید. اوکی اموچی ما در آب پخت ما میتوانیم در این لحظه شیر رو اضافه کنیم. مرحمت. پس از آنه که تخم رو کوفتیم سفیدیش رو با زردی آمیخته کردیم اکنون ما میتوانیم که نمک رو اضافه کنیم. نمک آمیخته شد در این مورد شروع میکنیم به آمیخته کردن قیماق. مایه کهوه کننده رو نیز اضافه میکنیم. خمیر رو میشورانیم. 3-4 پیاله آرد کفایه است.
бинандаҳои азиз, мо пудинаро майда кардем. Акнун онро ба зарф гирифта боз ба майда кардани алафи газанда мегузорем. алафи газандаро барои он илова мекунем ки хусусияти шифоӣ дорад. аслан дар ҳама китобҳои тиббӣ қайд шудааст ки алафи газанда гарм аст. аз ҳамин лиҳоз ғизое ки бо ин омода мешавад хусусияти шифоӣ дорад. аз ҳамин лиҳоз мо ҳозир ба умоч алафи газандаро низ илова мекунем. пеш аз оне ки мо ба хӯрок алафҳоро илова кунем, мо аввал ба илова кардани равғани маска шурӯъ мекунем. равғани маскаро ба дохили дег ҳамроҳ мекунем. барои он ки ин мувофиқи таби худи кадбону аст. шабнамҷон метавонанд бонуҳо равғани зағир илова кунанд, равғани зайтун илова кунанд, лекин барои он ки ин боз таъмаш каме хуштар аст, аз ҳамин лиҳоз мо метавонем равғани маскаро мувофиқи таби худ ҳар кас метавонад истифода барад. бинандаҳои азиз, мо қариб ки алафи газандаро низ майда карда ба итмом расонидем. як қисмати дигараш монд. пас аз чанд лаҳза онро ба дохили дег ҳамроҳ мекунем. аллакай умочимон тайёр шуд, ғафз шуда истодааст. мо метавонем акнун алафҳоро илова кунем. алафҳоро ба дохили дег ҳамроҳ мекунем. чӣ қадар? нисфашро кифоя аст. кифоя аст. кифоя. метавонем ки дар ин 5 дақиқае ки вақт дорем, мо чалпаки худамонро завола гирифта монем то он ки ба мо дигар ин пудина ва алафи газанда лозим намешавад. хамири мо аллакай расида тайёр шуда омадааст. метавонем якчанд зволачаҳои хурдака карда, яъне қисм қисм мекунем. қисм қисм мекунем. шабҷон пас аз он ки мо хамирро зувола кардем, ба муддати ним соат мегузорем ки то ки хамир дам гирифта барои пухтани чалпак омода шавад. ба дохили тоба равған илова мекунем. равған бояд чӣ қадар бошад? ҳамин шумо назарандозед, ман илова мекунам. шуд. шабнамҷон кифоя аст. равған ба мо дигар лозим намешавад, онро ба як су мегузорем. фикр мекунам равған низ таспид ва айни ҳол чалпакҳоро ба дохили тоба илова мекунем, ҳамроҳ мекунем. дуруст шабнамҷон, равғани мо аллакай таспид аст. оҳиста как чалпакро гирифта меандозем то ин ки равған напарад. то пухтани вай чалпак мо метавонем дуюмашро тунук кунем. фикр мекунам чалпак аллакай сурх шуд ва омода ҳам гардид ва онро ба зарф мегирем ва чалпаки дуюмро ба дохили дег равғанаш равад аз дохили чалпак, онро бо ду кафгир албатта мо метавонем гирем то ин ки равғанаш аз чалпак тамоман ҷудо шавад. анакнун метавонем оҳиста дуюмашро ба тоба андозем.
ана чалпаки дуюмро ҳам андохтем. Мунтазир мешавем ки то пухтанаш. чалпакҳо пухта шуданд, хеле намуди зоҳирашон зебо шуд ва ин лаҳза бошад умочро ба зарф мегирем. бинандаҳои азиз, чуноне ки худи шумо шоҳид ҳастед, чалпак ва ҳамзамон умоч омода гардиданд ва ин лаҳза таъмашро мебинем ки чӣ гуна шудааст. воқеан ҳам як таъми лазиз дорад. ростига ман умочи шириро бори нахуст дар ҳамин барнома таъмашро чашидам. бисёр ҳам таъмаш лазиз шудааст. ташаккури зиёд барои шумо, барои чунин як заҳмату машаққатҳои зиёд барои иштирок дар барнома ва ҳамзамон қайд кардам омад аст ки сарпарасти барномаи мо ширкати канали шоколаде мебошад ва барои тамоми иштирокчиёни барнома тӯҳфаҳои хотиравиро тақдим медорад ва ба шумо низ ҳамчун рамзи барнома тӯҳфа аз ҷониби ширкати канали шоколаде тақдим карда мешавад. марҳамат, муборак бошад. саломат бошад ва мехоҳам ки тӯҳфаро боз намоед ва зеро ин як сюрприз аст. бениҳоят акси маро дар як муддати кӯтоҳ тавонистанд дар болои ин ширинӣ гузоранд ки ин бениҳоят маро шод кард. ва шумо писанд омад? бениҳоят писанд омад. ташаккури зиёд. мо низ хеле шодем ки шумо имрӯз дар барномаи мо ширкат варзидед ва доимо мисли баҳор ҳамин хеле зебо шукуфон бимонед ва бо барномаҳои телевизиони тоҷикистон буданро фаромуш насозед. ва ин буд нашри навбатии барномаи Кошона. то барномаҳои баъдӣ хуш бимонед.